Дуруд, ҳамдиёрони азиз. Мо дар як чанд роликҳои пешмон дар бораи аура ва чакра гап задем, арши одам. Як баъзе одамое ки моро тамошо мекунанд комментария партофтанд ки доктор, илтимос, агар илоҷиш боша дар бораи арши одам, аураи одам ҳамира чӣ хел мебинӣ ва чӣ хел ҳаст, ҳамира як бор дига сода карда мода фаҳмонем. ҳами ҳар як инсон худаш электростансия ҳастайда ва энергия зинда қатъи мегардад. ҳар як инсон энергия дорад, бе энергия гашта намешавад. ҳами дили одам монанди ҳами гесай. гес чӣ хел кор мекунад, медавона, свет пайдо мешавад. ҳами дилам ки хуна медавона, свет пайдо мешавад, энергия пайдо мешавад одамда. гирди одамда ки энергия пайдо шид, баъд арш пайдо мешавад. арш чанд светай, чанд рангай. ҳар каси чизро дида наметона. аммо баъзе одамои да меғалад ки хай одамои худододанд, одаме ки худо додастшон ҳамира, со ҳамин чизро дида метавонанд. ана вақте ки хун сахттар ки давид, одамда чакро ҳастай. баъзеҳо 7 мебинанд, баъзеҳо 5 мебинанд, баъзеҳо 9 то 11 мебинанд. дар таҷрибаи худам ман то 11 мебинам. ай 7 саркардагӣ, баъзеро 9 мебинам, баъзеша 11 мебинем. ҳар кас ҳар хел мебинад. ҳама и бо вақте ки хун энергияро пайдо мекунад, энергия ҷамъ мешавад, бо чакро то метан, и чакро арша бақувваттар мекунанд, одамда мешавад защита, мустаҳкам мешавад, ки на чашм мегзара дига, на ҷоду мегзара, на илм мегзара. И як защита, як қуввати одам меша ки мустаҳкамш мекунад инсона. ана ки вақте ки мо ина мебинем, ина заминам ба худ арш дорад. вақте агар мо мегирем шланга да водопровод мезанем, ҳаво агар афтоб боша, дар афтоб бризгат мекунем шлангако, нигаҳ мекунем ки радуга пайдо мешавад. ё ки вақти борон меборад, дарав офтоб роя, мо дарав радугаро мебинем, чашм мебинад. агар борон набора, афтоб набоша, ҳамонро мо дида наметонем. вақте ки борон меборад, дарав афтоб мешавад, радугаро мебинем. ҳамин радуга ҳам и аураи заминай, арши заминай. заминам зиндаҳай. ирам бахча арш дорад, бахча защита дорад. ай дига мисол чизо хша защита мекунад заминам. ана ки бо як доказательство ки ина вақте ки мо мегирем, ина индикатора, ина як доказательство ки одам ба худша энергия дорад. ина дил ки хуна ки сахт медавона, энергия пайдо мешавад. ина индикатора дар фазаи плюс бумон, светаш дар мегирад. ина инсона фазаи плюс дорад. ина мемонем, фаза дар мегирад. дидем? энергияи зинда ҳастай. анами инсонам вақте ки мо ё рӯи офтоб монем ша, ё ки дар рӯшанӣ монем, одами худодод ҳамон арша мебинад. вақти офтоб да ё ки дар вақт ҷои рӯшанӣ арша 100% дида мешавад. ҳар кас дида наметавонад. гуфтем ку одамое ки касе ки худо додагиашон, мисол ҳамин ҳанара додагиашон ҳам чиза мебинанд. ҳамин чизро мо ҳам дида метавонем. ана ки баъд як ҳолати дига ҳастае ки ҳамин рӯҳи инсон ирам энергия қатъи зиндагӣ мекунад. агар мо дар баданмон энергия набоша, рӯҳ дар бадани мо истода наметавонад. барои чӣ? барое ки рӯҳ ҳам и энергияи зиндаҳай. вақте ки аҳамият битем, дил тов мехӯрад, энергия пайдо мешавад. худованд ки рӯҳа дар дил медозад, дил рӯҳ зиндаӣ карда метавонад. агар дил хуна дига давонида натавонад, одам вафот кунад, рӯҳ мебуря меравад. барои чӣ мебуря? барое ки зиндаӣ карда наметавонад дига беқувват. энергия буд мешавад, рӯҳ мера назди худованд бо. ирам як доказательство, и ҳама илмӣ исбот кардагиай, ҳамаш ай рӯи илм гуфтастем, ки як доказательствояш гуфтем ки ина индикатор, ки ҳамин мемонӣ, свет пайдо мешавад. хайна агар фаҳмонда тонистам, раҳмат ба шумо. кадоми фаҳмид
бисёр хуб. Кадоме нафаҳмед, агар хоҳем боз сода карда бо мефаҳмон як бор дигар. инаи маълумот буд барои ҳам одамое ки илтимос карданд ки як борига мо да ҳамин арша бифаҳмон ки арш чие, чӣ қадр дида мешавад. ҳамира дида мешавад дар вақти боронӣ баъд афтоб мекуна ё ки ай шланқати оба партоен дар радугара мебинен и ҳамо арши заминай ай инсонам анамхи арш дора, анамхи арши зинда дора. раҳмат барои таваҷҷӯҳтон. саломат бошед.